ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Пеш аз оғози навор дӯстон, ҳамаи шуморо бо иди қурбон табрик мегӯем. Бигзор ки Аллоҳи меҳрубон ба шумо саломатии қавӣ, хонободӣ, муваффақият дар корҳоятон ва баракат дар хонадони шумо ато фармояд. Бигзор ки дар ин рӯзи муборак ҳамаи орзуҳои неки шумо ҷомаи амал пӯшад. Иди қурбон ба кулли мусалмонон муборак бошад. Акнун мегузарем ба навори имрӯза ки дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Лайкро зер кунед, мо бошем оғоз мекунем. Инак дӯстон, аллакай имрӯз рӯзи 6 июн дар турнири ACI 187 се варзигари тоҷик баромад хоҳанд кард. Ҳафиз Сакибеков бо рекорди 10-2 зидди Энрике Барзола бо рекорди 21-9, Муборакшоев бо рекорди 7-0 зидди Азамат Ҷигаев бо рекорди 9-5 ва Мусо Вистоқадамов бо рекорди 10-6 зидди Вагиз Исмагилов бо рекорди 4-3. Турнир имрӯз, яъне рӯзи 6 июн аз соати 15:30 ба вақти Москва ва 17:30 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. Муҳорибаҳои асосии турнир бошад аз соати 19:30 ба вақти Москва ва 21:30 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. Бахши мустақими турнирро дар сайфаи расмии ACA бепул тамошо карда метавонед. Ҳамчунин мо дар телеграм-канали худ низ ссилкаи ин турнирро пешкаш мекунем ва шумо метавонед ки аз телеграм-канали мо онро дастрас кунед. Ссилкаи телеграм дар якум комментария закрепидшуда. Ба варзигарони тоҷик бошад барор ва танҳо ғалаба орзумандем. Бепул ҳиҷома дар шаҳри Москва ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд. Ҳамчунин доруҳои гиёҳӣ барои простатит, қавӣ намудани мардонагӣ, дароз намудани муҳлати ҳамхобагӣ, барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар ва риш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. Боварӣ надоред, худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. Шифофармо дар хизмати шумо. Чемпиони вазни 61 кг UFC Мераб Двалишвили дар реванш зидди Шон Омели ғалабаи фаврӣ мехоҳад. Биёед суханҳои Двалишвилиро гӯш мекунем. ин дафъа ман ният дорам ки зарари калон расонам ва ғалабаи фаврӣ ба даст биёрам. Якум муҳориба хеле осон буд ва ман хеле оромона ҷангидам. Ман ҳамаи чизро медидам ва идора мекардам. Бале, ман ӯро буса кардам ва бо ӯ шӯхӣ мекардам. Аммо ҳозир ман нияти ғалабаи фаврӣ дорам. Маҳз дар ҳамин чиз мо кор кардем. Ҳамчунин ман барои муҳорибаи вазнин омодаам ва беҳтарин версияи Шон Омелиро дидан мехоҳам. Мехоҳам ки ӯ бо беҳтарин форма дар карьераи худ барояд. Чӣ гуна ки гуфтам, ҳадафи ман ғалабаи фаврӣ аст. Лекин агар ӯро тамоми 5 раунд задан дар кор шавад, пас ман барои ин корро кардан тайёрам, гуфтааст Двалишвили. Ногуфта намонад ки муҳорибаи Мераб Двалишвили зидди Шон Омели аллакай шаби 7 ба 8 июн баргузор мегардад ва баъди якчанд соат пресс-конференсия онҳо баргузор мегардад ки мо онро тарҷума карда пешкаши шумо мекунем. Барои ҳамин дӯстон ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед то ин ки аз ҳама хабарҳои нави ҷаҳони ММА бохабар бошед. Довталаб барои камарбанди вазни сабук Илия Топурия эълон кард ки касе ки рӯзи 28 зидди ӯ мебарояд шикаст мехӯрад. Ман намедонам ки рақиби навбатии ман кӣ мешавад. Рӯзи 28 июн ман ба октагон мебарам. Аз аввал рақиб бояд ки Ислам мешуд, баъд Чарлз ва агар ки Оливейра набарояд, пас Арман мебарояд. Бо ҳамаи онҳо як натиҷа мешавад. Ман ғалаба ба даст меорам, гуфтааст Топурия. ва дӯстон, ҳамин гуна Илия Топурия суханҳои Арман Царукянро тасдиқ кард ки дирӯз Арман гуфта буд ки ният дорад дар муҳорибаи Илия Топурия зидди Чарлз Оливейра ҷангори эҳтиётӣ шавад. Ва чӣ гуна ки мебинем, барои Топурия фарқ надорад ки рӯзи 28 ба муҳориба зидди ӯ кӣ мебарояд, Оливейра ё ин ки Царукян. Дӯстон, шахсан худи ман муҳорибаи Топурия зидди Царукянро дидан мехостам. Оливейра инсони хуб ва ҷангори беҳтарин аст, аммо фикр мекунам ки муҳорибаи Илия зидди Арман шавқовартар мешуд. Ба фикри шумо чӣ дӯстон? Метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонобуду сарбаланд бошед.